Внимание! VMO Professional сотрудничая с компанией Viber открыл паблик-чат для рэп-диджей. Теперь вы можете узнавать все свежие новости таджикского рэпа на нашем паблик-чате. Для этого вам необходимо открыть приложение Viber, зайти в меню паблик, просто набрать слово «рэп-диджей» в поисковике и подписываться. Салам алейкум ба аҳли мусиқи гушкино, ба бародарои сайти RapTG, ба мухлисои RapTG, ба бародарои паблик чат, бародарои ғариби мо. Ҳаматон да салом. Ма инҷа я гап шида барои меомадам бо видео мекунам. Ма пешакӣ акай ҳаматон бахшиш барои ташвиши додагӣ, ҳама ҷо дар реклама пан шида нашуди концерт. Ҷа афсус ки я проблема шида. Акы бародарои ки ай ваҳдатан уно медонанд, бародарои ки намедонанд, бароям ном мерасонем ки ҳамун қасри шаҳри ваҳдат, қасри фарҳанги шаҳри ваҳдат рӯ ба рӯи ҳукумати ҳамун шаҳрай раиси шаҳр мора барои гузарондани ҳамин маъракара иҷозат надод. Ха ай ҳамин сабаб мо дига акы қатию раиси шаҳр ичи гап задан ҳамун метонем бародаро я борига бахшиш барои ташвиши додагӣ. خیلی ما میتونیم اسپراوید که نمی خطویی را ما سپیسیال برای نمی تیمه کدگی خیلی پیش شما در وجه وینوات شدیم برای همی باتل میکنیم نه ما اومدیم ویزف میپارتم کارو چی ما هیچ کرا در پلان ندارم پروستا سوالو بسیار شدیم من را که همچون همی باتل میکدگی هم خیلی آدم باین مردم در شنوختان بسیار آدم هم همه آدم هم خریب میپرسن батли навбатӣ кая итомқатӣ кия батл кая батл мекунӣ мекунӣ барои ҳамин мо я тасмим гирифтем я батли дигар бигзаронем ҳеч кара планда надорам просто ҳамин кадоме желани дора некем рейтинг плюс панҷ ма уже метавонам дар рейтингҳои панҷ визов додам ма ягон таша чашми бад надорам ҳичи хеле фикр нестед просто намефурам ки ҳамин батл шава просто барои вақти беҳуда расход кардан нашава ягон одами бақувват боша ки биё ваям маҳурати хича ништяк нишон битам орам раиса маҳурат ма нишон битам ам батл ишқ ба маза гуфтиам бародаро бигзара барои ҳами ягон инсон боша биё гап чап мекунем чиста Дозда фақир, волни ки гуштин гир, светофори охирон, бра биёр тир, салом алейк бро, чи хекору боро, чи мести росто, кане бигзарай боло, бишидай ҷа, сарки ягон қисса, мера минуса, мегзара малиса, бум-бум-бум-бум-бум, бейс, радар да бейс, бейс да бейс, тест, тест, бару дар да че, сар дарди, ха, олия дам бейс, И награди садят днес Канди турбилета черти ди айджа Ча, ча, бъзи ча